салому алейкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардоншоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. расман дар UFC Fight Night варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов 17-51 бо варзишгар аз Арабистони Саудӣ Абдулкарим Алселвадӣ 15-3 дар вазни сабук дуюми мард дар шаҳри Эр-Рияд вомехӯрад. айни ҳол варзишгари мо дар Амрико тамрин карда ба муҳорибаи навбатиаш омодагӣ дида истодааст. агар хоҳед ки дар бораи ин варзишгарон маълумоти пурра пешниҳод намоем, дар ҳамин видео лайк гузоред. мураббии Ҳабиб дар бораи бозгашти ӯ сухан кард. мураббии Ҳабиб Нурмагомедов Хавер Мендес хабарро дар бораи он ки қаҳрамони собиқ UFC дар вазни сабук тамринро барои бозгашт ба муҳорибаи нав оғоз кардааст, қатъиян рад кард. маълумот дар бораи он ки Ҳабиб Нурмагомедов раванди тамринро оғоз карда ва шояд ба муҳориба бо Леон Эдвардс дар мусобиқаи UFC 300 омодагӣ мебинад, аз ҷониби Чел Сонен довталаби собиқ унвонҳои қаҳрамони UFC дар вазни миёна ва нимвазн садо дода буд. ёдовар мешавем ки мусобиқаи солгарди UFC 300 13 апрел дар Лас-Вегас баргузор мешавад ва то ҳол чорабинии асосӣ надорад. Фёдор ба Пётр Ян муроҷиат кард. Пётр Ян дар аввал худро ҳамчун ҷанговари чемпионати ҷаҳон оид ба ҳаваскорон дар иттиҳоди ММА нишон дод, ки ман ӯро дидам. он вақт ӯ ҷоизаи нуқраи Русияро ба даст овард ва аз он вақт инҷониб ман касби ӯро пайгирӣ мекунам. бигзор ки он мушкилоте ки ӯ дошт, он душвориҳое ки дар карияи ӯ буданд гузаранд ва аз ӯ пирӯзиҳои навро интизор шавем. моҳи марти соли гузашта Пётр Ян сеюмин бохти пайдарпайро аз даст дод, ки дар натиҷаи 5 давр бо қарори якдилонаи доварон аз Мерабу Двалишвили шикаст хӯрд ва муҳорибаи навбатии худро ҷанговари 30-солаи рус 9 март дар мусобиқаи UFC 299 дар Майами бар зидди Сонг Ядонг аз Чин баргузор менамояд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.